Оянда Академияи тибби халқӣ мумкин, мисол, мо ҳамон литсензияшам гирем, дар он ҷо курсҳои такмили ихтисоси духтуро, медсестро, табибҳои халқӣ гузошта мешавад, курсҳои кӯтоҳмуддат. Ва аз он ҷумла вақте ки аз Вазорати маориф, ҳамон шӯъбаи литсензиядиҳӣ омадан, онҳо хулосаи хуб надоданд, навиштанд, ки ҷояш мутобиқаташ кам, синфхонаҳо кам. Ва ман рафта роҳбараш суҳбат кардам, гуфтам: «Бародар, Хайём ҳамагӣ як кулба дошт, тамоми дунё мешиносад. Ман дар он ҷо дигар сохтмонам намекунам, ҳамин ду утоқи корӣ дорам, ду утоқ, 10 нафарӣ, 20 нафар омода, 10 рӯз, 10 рӯз курси такмили ихтисос мегузарад, як чизе ёд мегирад, ки аз он фоидаи калон мебиёд барои мардум, барои халқ». Масалан, ҳозир бинед, баъзе институтҳо қариб ки маҳкам шудааст, одамо намеранд хондан. Хай, институт мегӯ мехонанд, гашта тамом мекунанд, се маълумоти олӣ доранд, ҷои кор нест. Барои ҳамин Тоҷикистон ҳам ҳозир одамои мана омӯзонистааст касб, ҳамин сартарош. Ман як мисоли оддӣ мегирам. Вақте ки дар шаҳри, ба фикрам, Уфа будам, як истгоҳ як марди хуҷандӣ шинос шудем. Гуфт, ки хай, ман худам ронанда, 70 000 мегирам, бачаем, як духтарам сартарош мегуфт, ҳар рӯз ҳар як сартарош 1500 мегирад, 10 000, 15 000 кор мекунад. Як духтари дигам ҳеҷ кор аз дасташ намебиёд, шиштааст хона. Барои ҳамин ман пешниҳод мекунам, ки мардуми мо ҳунарро ёд гиранд. Ҳунарманд ягон ҷо хор намешавад, боям нашавад, ки зиндагиашо худаш пеш бурда метавонад. Як одамо бояд, ки чандин ҳунарҳо бошад, ки иҷро карда тавонад: пухту паз, шустушу. Ҳозир куҷо наред, ҳамин мутахассисо, соҳаи савдо, кассир, ҳами ҳамино ҳаст. Ман акун дар бораи сафарҳоам, вохӯриҳо мардуми тоҷик хеле кам гап мезанам, чунки ҳозир хеле мардуми мо пешрафтагӣ дар Россия. Ҳатто ҳамин шогирдҳои Сейдмурод Давлатов, бизнес лида, ҳар моҳ як бор ҷамъ мешаванд. Якташ аз Сахалин мебиёд, якташ Уфа мебиёд. Ино дар ҳамин вохӯрӣ байни худашо гуфту шунид мекунанд, бизнеси якдигарашо дастгирӣ мекунанд. Хеле хеле маблағдорои зиёд шудагӣ ҳастанд аз рафту омад. Як ҷо шумо шиштан гиред, Худо шумо ҳечи наметиҳад. Аз ту ҳаракат, аз ман ҳаракат мегӯд. Ҳаракат карда истодан дар кор. Ва агар соҳибкорое, ки мехоҳанд ҳамкорӣ кунанд, аз он ҷумла одамои мо, масалан, баъзан маблағ доранд, ҳамон маблаға истифода кардан наметавонанд. Ман маблағи зиёд надорам. Ман ҳамин Россиям ба чанд нафар омаданд назди ман, ба гуфтанд, ки мо мехоҳем, ки тухти партнёр шавем, ҳамин дораҳои тӯй барорем, дораҳои ту ёрдами калон карда истодааст. Ман гуфтам: «Марҳамат, мана биё, ман рецептошо метиҳам, чизашо метиҳам». Ҳоли баъзе нафарҳо омода дар кор, ки ҳамин ҷои мана бинам, ман ба боварӣ ҳосил кунанд, ба ҳамин ҳамкорӣ кунанд. Агар мардуми худамо бошад, ин бо беҳтар. Дар умуман дар бизнес гӯем, дар ҳамин вай фиребгарӣ ҳеҷ вақт туғрӣ намебиёд. Мана бинед, ҳамин як нодуруст, ман пул метиҳам, барои пул рафта одаму кушт, дигар ин тамоман рафтори нодуруст аст. Аз он ҷумла мо Иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон таъсис додем, ки дар шаҳри Москва рӯзи 3-юм, 4-уми январ Ҷӯрабек Муродов консертшон шуд. Мо онҷо он киса ба узвияти Иттифоқи нависандаҳо дохил кардем табибон. Ва барномаи мо умри дароз дидан, хушбахт будан, умуман сулҳ дар тамоми ҷаҳон, солимӣ, дарозумрӣ, ҳифзи табиат, дӯстӣ байни халқҳо. Аз ҷангу ҷадолу дигар чиз ҳеҷ фоидаш нест. Ва аз он ҷумла мо дар ҳамин шаҳри Москов як нафар аз Олмон ба узвият қабул кардем, лётчик. Ҳар як касбият вақте ки сину сол рафт, аллакай саломатии худаш аҳамият медиҳад. Хеле машқҳои зиёда аз худ кардагӣ ва ҳама омода дар ноҳияи Айнӣ беморҳои қабул мекунад, машқҳои ёд медиҳад, машқҳои нафас, машқҳои йога, дигар чиз. Аз Булғория як нафара қабул кардем ба узвият. Аз он ҷумла яке аз ҳамшаҳрҳои мо дар мактаби динии Россия дарс медиҳад, духовный чиз гӯем, исламский медицина. Одамо фикр мекунанд, калимаи ислом гӯяд, ин ҳама террорист. Ин тамоман нодуруст аст. Ҳамин мардак Хайриддин Абдулло, доктори фанҳои диншиносӣ, теология. Ман чандин маротиба қаташ ҷиғ задам, суҳбат кардам, ки тамоман мафкуреш нас ҳаст, солимгардонии ҷомеа, тарбия кардани насл. Ва ба узвият қабул кардем. Ва ҳозир муаллифи чандин китобҳо ҳаст. Аз он ҷумла дар шаҳри Екатеринбург як хонум Китоби нависондагӣ дар бораи астрология, аз рӯи рӯзи таваллуд, соли таваллуд, моҳи таваллуд чӣ хел муайян кардан. Ҳамонҳо ҳам имсол ба осоишгоҳи мо мебиёянд, дам мегиранд, ҳамкорӣ мекунанд. Аз рафту омад ҷамъият пеш мерад. Ман мана ҳамин сафарҳо бисёр чиза омӯхтам. Яъне ҳар сафар кардану дар конгрессу конференсияҳо баромад кардан, ин ҳам обрӯи миллат, ҳам муаррифӣ кардани миллати Тоҷикистон ва ҳам дӯстӣ байни халқҳо ҳаст. Дуруст. Ва ман мехостам ин дам дар бораи анамин китоб «Как прожить 100 лет не болея» каме маълумот медодед. Албатта, ҳамин китобча, ки дасти шумо ҳаст, соли 12 баромад. Акун ҳисоб кунед, ки 12 сол шудааст. Ин ҳар як барнома дар амалӣ намешавад. Ҳамин барномаи ман ҳозир аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон, мана аз он ҷумла барои чи ҳукумати Тоҷикистон дастгирӣ кард. Ман пеш аз соли нав 10 рӯз дар Помир будам, тамоми беморхонаҳо ба духтурои омӯзондам. Баъзе чизои оддӣ духтурҳо мумкин, духтурам бошад, чизои оддӣ назараш намегирад, иҷро намекунад, яки чизи оддӣ қити одам табобат мешавад. Дар донишгоҳҳо, районҳои Хоруғ ва аз он ҷумла дар шаҳри Хуҷанд, дар беморхонаҳои вилоятӣ, беморхонаи маркази кардиология, физиотерапия Бобоҷон Ғафуров, аз ҳама бисёртар мардума ҷамъ карда тонистанд. Дар омӯзишгоҳи тиббӣ Ғафуров қариб 300 нафар буданд, дар омӯзишгоҳи тиббӣ шаҳри Хуҷанд дусаду чанд нафар иштирок карданд. Ин дарс, дарсҳои омӯзишӣ, аз он ҷумла ҳамин марде, ки дидед, советники Госдумаи Россия, ҳамон гуфт, ки одамои бозомӯзиш омӯзондан дар кор. Вай агар масалан 7 сол хонед нест. Аз он ҷумла вақте ки ман дар шаҳри Санкт Петербург будам, панҷ нафар омаданд, ки мо шогирдагӣ қабул кун, дарсото ёд те. Ман ҳамагӣ 3 соат дарс ёд додам, 3 соат. Ҳозир ё ҳар рӯз занг мезананд, аҳволпурсӣ мекунам. Мегӯям, ки мо қабули мо ҷудо, одамо бисёр мебиёд, навбат поистодааст. Методҳои ту дар ҳақиқат эффекти нас метиҳад. Ва чӣ қадар агар мо шогирд тайёр кунем дар сатҳи ҷаҳонӣ, ҳамон қадар обрӯи миллат баланд мешавад, ҳамон қадар мардум солим мешаванд, чунки нияту фикри мо солим будани ҷомеа ҳаст. Пул проблеми саломатӣ ҳал намекунад. Ман бисёр одамои серпуле дидам, ки пули бисёр ҷамъ карданд, як шаб маишати сахт кардан, хобу мурдан, пуло дига одам монд. Бояд дар ин ҷамъият мо якум чӣ кор кунем? Бояд як касба кӯмак карда тавонем. Вақте ки шумо як касб кӯмак карда метавонед, худатонам хурсанд мешавед ва одамам хурсанд мешавад, худоям хурсанд мешавад. Энергия ҳаст байни замину осмон. Ман ина чанде маротиба гуфта будам. Масалан, мана ҳамин чароғ дар мегирад, мана бинед, дар гирифт. Барои чӣ дар гирифт? Барое ки энергия аз як шакл ба шакли дигар мубаддал мегардад. Масалан, ин дастгоҳе ки ҳаст, мана ман ҳозир ҳамин суманаке мебинам, савол метавам: ҳамин самунак барои организм муфид ҳаст, нас ҳаст? Бинед, чӣ қадар тарафи рост ба ҳаво дошудааст. Яъне ки ин фоидаи калон дорад. Чизе ки дар табиат мерӯяд, табиат нерӯ, чизҳои табобатӣ эффекти нағз доранд. Имрӯз агар мо баъзе мағозаҳои дорухонаҳо бинем, барои болаззат шудан химика чизҳо меандозанд, таркибаш тамоман дигар. Як мисоли оддӣ мегӯм: дар ҳамин бозори Панҷшанбе ҳозир хушбахтона бисёр сокҳои сабзӣ, лаблабу, себ дар пеши худи мо тайёр кардем. Бая менӯшед, аллакай энергетикаш дигар аст, саломати энергия мубаддал. Он чи ки дар мағозаҳо ҳаст, барои пур шуда краситель меандозанд ва фоидаи нағз намекунад. Мардум ҳар чӣ қадар баақлтар шавад, ҳама чиза намехӯрад, худаш худашо эҳтиёт мекунад, умри дароз мебинад. Барои ҳамин ҳама чи аз боло идора карда мешавад. Ҳар як одаме, ки фикри бад дорад, хеле вай худо мезанад, вай ҷазошо мегирад, рафтори бадаш қатӣ, кирдори бадаш қатӣ. Барои ҳамин баъзе одамо мегӯянд, ки масалан, чӣ хел худо мана аонҷо мебинад? Дар яке аз мағозаҳо нависондагӣ, ки дар инҷа камера гузошта шудагӣ. Ба як мардак даромада нигоҳ карда, чор тараф камера нест. Гуфтааст: «Чӣ ба дурӯғ нависӣ?» Гуфтааст: «Чӣ ба дурӯғ нанависам? Ман идора мекардаги одам дар боло шиштаги, худо аз боло нигоҳ мекунад, ки ту чӣ кор мекунӣ, чӣ кор намекунӣ». Агар мардум саводнокиш баланд шавад, ақлаш зиёдтар шавад, дуздӣ намекунад, рафтори бад намекунад, якдигараш ба кӯмак мекунад. Ҳаме ҳамина чӣ кор кардан дар кор? Одамои омӯзондан дар кор. Вақте ки намӯзондед, оддитарин чиз ман ҳамин як чизе ки омӯзгоҳи тиббӣ тамом кардагӣ. Савол метиҳам, намедонанд, истифода намебаранд, чунки дарсҳои теория бисёр амалӣ нест, чизҳои оддиқатӣ. Мана ин камакак маълумот. Албатта, ман дар тӯли 90 рӯз бисёр олимои машҳур хитиб вохӯрдам, академикҳо, космонавтҳо, политикҳо. Ҳар як одам дарманд ҳаст. Худи ман, масалан, одамо фикр мекунанд, ки вай духтур, ҳама ҷо сиҳат. Ягон одами сиҳат дунё бо 100% нест. Ҳар як одаме, ки таваллуд мешавад, аллакай проблема мешавад ва проблема оҳиста оҳиста зиёд мешавад ва яку якбора дарди сар. Агар мо аз ҳамин худамо эҳтиёт кардан, пешгирӣ кардани бемориҳо ёд гирем, ҳатман умри дароз мебинем. Мана, чӣ хеле ки шумо медонед, Ферула хит доктор Тоҳирӣ. Мана ҳамин ферула қариб як сол дар фурӯш набуд. Ферула ин шираи камол бо мо ин ба ҳозир дохилаш куркума дохил кардем ва истеҳсоли Тоҷикистон хеле фоидаи калон дорад. Масалан, аз Олмон мардаке, ки ҳоло мебиёд, вай худаш умуман Украина миллаташ, не ки гражданство Германия гирифтагӣ, сохтумончи, занаш саратони сина мешавад. Ҳамин доруҳоя бо воситаи шаҳри Москва харида бурдагӣ, истифода кардагӣ, занаш нафтар шудагӣ. Ман ба алоқа ба бурумам, вай бо як хеши худаш, шиносаш ба Англия ба додагӣ, цепочка мегӯд ку, рафта мегирад. Мана ҳамин моҳи майба ҳамин одамо мебиён, барое ки фоидаи ҳамина дидагӣ. Не ки мардуми худи мо ин қадар аҳамият наметиҳад. Оби дари хона хира мегӯд. Мана, ман дирӯз як дорухона будам, пурсидам: «Ферула дорӣ?» Ҳан, овардагӣ аз Турсия капсула. Вай ки худо медонад. Ҳоли ман рафтам, ки харида бинам, чи ҳаст, чи нест. Нархаш 130 сомон. Мана ин нархаш мо 80 сомон буд. Ман ҳамин рӯзи Рамазон баъди омаданам гуфтам, ки 10 сумӣ кам кунед, Рамазон ба 70 сум, чунки мардум рӯзи Рамазон бо инам як нархи поён фурӯданд, ки мардуми мо ҳамин чиза ёд гиранд, ки нарх як ҳолат ба баланд баланд шуда истоданаш дар кор нест. Не ки ҳаёт баъзан ҳамин ҳолатҳо ҳаст. Масалан, вақте ки ман шаҳри Москва пештар мерафтам, меҳмонхонае, ки ман меистодам, назди метроба 2000 буд, 2500 шуд. Мана имсол то 5000 хест. Нарх тағйир меёбад, чунки индексация. Пули Россия нархаш буд 45, 50 ҳазораш 100 доллар буд, ҳозир 90 000. Ин чиз хати. Ана ҳамин дору ба кадом бемориҳо фоида дорад? Анакун ферула ман барои чи истеҳсолоти ҳамина мондам, Россия ба регистрация кардам, инҷа ба он рӯз Минздрав будам, ино гуфтам, ки ҳама ҳуҷҷатҳош тайёр кун, мо акун берун ба мебурорем. Аввал аз Ӯзбекистон сар мекунем, баъд дигар ҷоҳо, чунки дар Тоҷикистон ферула бисёр. Агар ҳамин 100 тонна ферулаи мо коркардаша монем, истеҳсоло бурорем, агар бюджети республика бой мешавад. Бинед, чӣ қадар. Ман вақташ ҷаноби олиам гуфта будам, ки истеҳсолоташо монем. Ино як кило ҳамин ашёи хома 40 доллар бурода мефурӯшанд. Вақте ки истеҳсол кардед, дору тайёр кардед, бозоршо ёфтед, 500 доллар аз як кило ферула прибыль мешавад. Ҳозир вазири тандурустиам ма ҳамин гапа задам ба қарибӣ. Ҳозир бо як вохӯри дига мо дорем. Ин асосан зидди вирусҳо. Имрӯз одамое, ки ҳамон ковид гуфтанд, ҳамон давраи ковид бисёр мардум харидан намонд. Мо дига ҳам сырьё ёфтан натонистем, ҳам истеҳсол. Барои гепатит, ҳамон чизе ки вирусҳо ҳаст, иммунитета баланд мекунад, зидди опухоль, зидди припадка, сар, эпилепсия, мана ҳамин чизҳо истифода мешавад. Хош, дар бораи ферула чизҳо зиёд. Мо кори илмӣ кардагӣ дар якҷоягӣ бо ин доруи дигараш замч. Замч ин макро, микроэлемент. Чӣ хеле ки ман гуфтам, космонавтҳо онҷо дар дуни жидкость, ин таркибаш тилло, нуқра, калий, калсий, алюминий, ҳама чиз дорад. Ва ин аз ҷиҳати илмӣ дар Тоҷикистон не, дар Россия корҳои илмӣ гузаштагӣ, дар Москва, Санкт Петербург 3000 бемориҳои саратон нақш шудагӣ. Унҷа албатта кордицепсам хуша кардагӣ, система қити кор кардагӣ ва аз он ҷумла аз тарафи Институти гиёҳшиносии Россия ҳамтун пешниҳод кардан барои Нобелевский премия, ки чи дар онҷо гуфта, ки касе ки дору ихтироъ кунад, ки умри бемориҳои саратон дароз мешавад, ҳамон чиз ҳаст. Барои ман ҳозир ҳамин ҳуҷҷатҳоам тайёр кардам, Стокгольм меравам, фаҳмонда метиҳам. Не ки дар диёри худамо, дар мавриди худамо мардум кам аҳамият медиҳад. Аз ҷиҳати фурӯшаш гӯем, ки ман ҳамин дар Ветнам 200 доллар бурда мефурӯхтанд, дар Олмон сад, як худи ҳамина 100 доллар, ҳозир дар Россия 1500 рубл, дар Қазоқистон 35 доллар мефурӯхтанд. Дар худи Тоҷикистон чанд сомон? Ин ҳозир 70 сомон буд, 60 сомон бурдем камтар. Мана ҳозир мумкин тамоми дорухонаҳои вилоятам дастгирӣ кунанд, гиранд, бароранд, монанд, кофта намегарданд. Ҳозир мисол ман заказ мекунам, ки шумо мо фиристонда метавонед, масалан Германия ба фалон фалон ҷо. Ин проблемаҳои бисёр вақт мегирад, одам ёфтан дар кор дигар. Ва ман аз тамоми мудирони дорухонаҳо хоҳиш мекунам, ки шумо иқтисоди дохиле дастгирӣ кунед. Масалан, як марди хитоӣ, мо як ҷо рафтем, ман гуфтам ҳамин анҷа харам, мана дига ҷо буд. Рафт, ман гуфтам ҳамун ҷо ҳамин буд, мана чӣ ба овардед? Гуфт ин бюджети хитобе мерад, пули хитой. Агар мо ҳама хеле ифтихори миллӣ дошта бошем, аввал маҳсулоти худи мо фурӯхта тавонем, ҷамъияти мо пеш мерад. Масалан, ман аз Россия ҳамин чиз овардагӣ будам, мана ин лёгкий здоровье. Ино ҳар кадомаш аз нӯҳта гиёҳ сохта шудагӣ. Одамо кофта мерад, аз Россия як киса мефиристад, аэропорт мебурад, дигар чи мебурад, рафт омадаш 200-300 сум меғалтад. Ҳамин нархаш 80 сомон дар дорухонаи дохили Панҷшанбе. Мана грудь здоровье, ҳозир бисёр занҳо проблеми синақитӣ мешавад. Ҳамин гиёҳҳо оста оста давоми як моҳ ки хӯрдан, проблеми мастопатия, миома, дигар проблемаҳо ҳал мешавад. Манам кӯшиш мекунам, ки беҳтарин чизҳоя ёфта биёрам Тоҷикистон ба, аз он ҷумла чӣ хеле ки гуфтам, ҳамон ширкате ки мо ҳозир «Наши люди» ҳаст, ҳар як инсон метавонад нависад ҳозир «Наши люди» интернет ба мебурод. Аз он ҷумла дар Ютуб канал доктор Тоҳирӣ вақте ки нависанд, мебурод. Ҳозир 400, ман нигоҳ кардам, 408 филмҳои ман шудагӣ, маслиҳатҳои кӯтоҳмуддат, вохӯриҳо, консертҳо, дигар ходимҳои барномаҳои телевизорӣ. Аллакай як худи ман як канал, якта гӯем чиз ташкил кардагӣ. Мана ҳаминам агар оянда масъалаи барқ нақш шавад или интернет нақш кор бидурод, мо дар сатҳи ҷаҳонӣ машҳур мешавем. Мардуми тоҷик мардуми баақл, заковатманд, меҳмондӯст, ҷамъияти мо пеш мерад. Куҷо наред, тоҷикҳои дӯст медоранд, чунки ҳама ҳамино аз рӯи адабиётҳои мо, Фирдавсӣ, Хайём, Саъдӣ хондагӣ, ҳатто Пушкин, ҳамин чизҳои хондагӣ. Мана худи чиз Хайёму бисёр мехонанд ҳозир президенти Россия Путин. Агар чӣ қадар маърифати мо баландтар шавад, мардум солим мешавад, умри дароз мебинад, ҷамъият пеш меравад, иқтисодиёт баланд мешавад, камбағал қариб камбағалӣ аз байн меравад. Одамо фикр мекунанд қасри калон месозӣ, мошини ҷип мехарӣ. Ино бояд фикри дига тағйир диҳанд. Ман як мисол бо мебиёрам. Вақте ки ман дар Ҷумъабозорам офис доштам, дар Панҷшанбе як такси даст бардоштам, ҳамтун ман кард, хай мошини Опели простой, як ҷипи калон омад, мошини э доктор, мехоҳ шумо дар хеле мошин шинид бит. Қитеш суҳбат карда рафтем, начальники якти сохтумон будааст. Ба гуфтам: бародар, ҳамон мошинам мана то Панҷшанбе меоварду, мошини туям. Баъзе одамо камтар тағйир меёбанд, фикронишо хато ҳаст. Барои ин ки ман рубоӣ нависонда, ки миёни одамон шӯришу савдо, миёни одамон тақсими дунё, хӯрад сақфи сари шахси дигарро, ки гӯё ӯ намемирад зи дунё. Масалан, ҳамин рӯз ҷангҳое ки шудааст, ҳаминам ҷангҳои бемантиқ, бевай, барои замин, барои пул. Ҳаме ҳамин шин маслиҳат кун, байни худат ҳал кун, проблема ҳал мешавад. Ва баъзе одамо баъзе ҷавоб мешавад, ман мегӯям: бародар, инҷа биё, ин чи замин, ҳамин замин гуфтааст, ки инҷа биё, дар рӯи замин ягон одами зур нест, ҳама зурро зери гур, ӯро мехӯрад ҳам мору мур. Ман масалан дар ҳамин даврае ки ҷанг буд, Тоҷикистон чӣ қадар боевикҳо буданд, генералҳо буданд, хай ҳамин пешони ман ду маротиба пистолет ҳам мондагӣ, ҳаминҳо мурда рафтанд, чунки ман дилу ниятам соф, Худо худаш табиат гирду атроф муҳофизат мекунад. Агар ҳамин одамое ки ақлу фаросатӣ зиёд дорад, дар кадом вазифа набошад, хоксорӣ, одаму одамгирӣ аз даст наметиҳад, саломатии худаш ҳам нағз мешавад. Як киса ранҷондед. Ҳоло ман як нависондам, ки як рубое ки умуман сухан фаромӯш кардам. Як сухани хуб кори дила нағз мекунад, як сухани хуб асабатонро ором мекунад, саломатии шумои барқарор. Умуман, хеле ки Сино гуфтагӣ, се фактори асосӣ барои солимӣ ҳаст инҷа: сухан, теғ, гиёҳ. Дигар ягон чиз зиёдтӣ нест. Мана дирӯз ман барнома тамошо кардам аз вилояти Хатлон. 5 нафар табибҳои фолбина ҷарима карданд. Мардум бо боварӣ мекунад, пеши фолбин мерад, мегӯяд мана ҳам ту гуфт, ҳам ту гуфт. Ин код. Ҳамон террорист ҳам пеши ҳамон одам мерад, мегӯяд мери ҳамон одамо мекушӣ, ман ту пул медиҳам. Бояд мо хеле чизҳо аз байн барем, чизҳои солима ҷорӣ кунем. Ҳамон масҷидам зарур, масҷидам одамои тарбия мекард, одамои хондагӣ, домолое ки пештар Самарқанд мехонданд, дигар ҷо. Масалан, аз он ҷумла падари Расул Ғамзатов Садриддин Айниқӣ дар Бухоро хондагӣ. Пештар одамои маркази дини ислом ҳамонҷо буд, меомӯзонданд. Ва аз он ҷумла дар як мулоқоти ман як нафар хеста гуфт, ки мо бояд бисёртар масҷид насозем, мадраса созем. Яъне масҷид, қариб масҷидҳои бисёр сохтагӣ, одамо намеранд. Мадраса ҷое ки илм меомӯзад, дарс меомӯзад, ҳамонам дарси одоб, намоз хондан. Аз он ҷумла ман мана унвони қаҳрамони халқи Доғистонро гирифтам. Аксар мактабҳо мерам, вохӯрӣ мешавад, чиз ҳаст, ҷои намозхонӣ унҷо маҷбурӣ нест. Ҳамин бачаҳо касе хоҳад мерад, намозашо мехонад, мебиёд соатҳои муайян қатӣ. Ина кори илмӣ гузондагӣ, бачаҳое ки намоз мехонад, саҷда карда сараша замин медорад, гардиши хун сар ба зиёд метарад, хотирашон мустаҳкамтар мешавад. Ин комплекс упражнений бо нисбати Худо муроҷиат мешавад, муомила мешавад. Чун дар боло доир ба сухан ҳарф задед ва ман медонам, ки сухандармонӣ ҳам амал мекунад дар шумо, ва чун дар боло қайд кардед, ки китоб ҳам нашр карда мешавад, дуруст? Албатта, ман ҳамин соли 12 тайёр кардам, чунки китоби яку якбора одамо нависта наметавонанд. Номаш «Словотерапия». Сухан гоҳе газад монанди ору, сухан гоҳе бигирад ҷои дору. Ҳар он захме ки аз теғи забон аст, давояш ҳам суханҳои равон аст. Ҳамон бача якташ азоб тиҳад, пеши шумо гиря карда мебиёд, ман мегӯяд ором шав, ман ҳоле ба чиз мекунам, ором мешавад, дуруст. Ҳамон шумо назди духтур бимеред, ман ҳамин мисолро бо такрорам шояд мегӯям. Бахтиёр Подшомирович имрӯз ба фикрам дар қайди ҳаёт ҳастанд, сармутахассис саратоншинос буданд. Солҳои 82 дар Қараболо кор мекардам. Вақте ки рӯзҳои қабули профессор буд, ман рафта нигоҳ мекардам, 40-50 нафар дар қабули ҳамон навбат ба пойдагӣ, ки даром бинам профессор чӣ мегӯяд. Баъзе одамо ҳамин ҷиготош гирифтагӣ, худи мемурдагӣ боре медурод, профессор мегӯяд, ки не, шумо касали саратонӣ. А онҷо гӯяд нав модараш таваллуд шуд, мебурод. Баъзеше обследовать гуфт, ҳамин хеле рафта мерад. Сухан таъсири калон дорад дар солимгардонӣ, дар политика, дар ҳама соҳаҳо. Ва ин китоб ман боварӣ дорам, ки имсол чоп мешавад. Ва ман худам кори илмӣ кардаги ҳастам дар зери таъсири сухан. Ҳамон маркази кардиологӣ ба касалҳои қоша кардем, унҷо нишон додааст кори дил, шуш, нафаскашӣ, ҳамаи шумо нишон медиҳад. Баъд талқин кардем, ки шумо дар лаби баҳр истироҳат кардед, ҳама ором шуданд, аллакай давление мӯътадил, пульс мӯътадил. Баъде як 20 минут талқин кардем, ки шумо нохушӣ шуд ва одам хоб не, ки дар ҳамин ҳолат мебинед, ки дилаш тез тез зад, як сухан кардӣ. Ва аз он ҷумла одамо бисёр вақт хоб мебинанд, метарсанд, майнаи сар ба реаксияҳои зиёд меравад. Ҳаме ҳамина бояд мо махсус курсҳои омӯзонем, одамо ёд диҳем ва ки фаҳмад, ки ин бартараф мешавад, тез нақш шуда меравад. Мана инҷо ман як китоб овардам, «Почему так мало живём». Вақте ки Сталин сари қудрат мебиёд, баъд меомӯзанд, мегӯяд, ки масалан тарафи Кавказ рафт, барои чӣ ки ҳамон мардум умраш дароз. Мана ин тараф рафт, унҷо 100 сол, 120 сол умр мерад. Инҷа вақте ки ина меомӯзанд, ҳаме ҳамин аз таркиби об вобастагии калон дорад. Дар мадди аввал дорои рақами як, чӣ хеле ки ин марде ки дид баромад кард, об беҳтарин дору аст. Ва аз он ҷумла ман китоб нависондам, «Об аз тилло қиматтар». Агар мардуми мо ҳар як соат як стакан 50, 100, 150 грамм обро нӯшида истад, худаш ба дневник нависад ва дар тӯли як моҳ бинад, ки чӣ хел саломатиаш нақш шуд. Бахман Гелдеш эронӣ вақте ки обхити табобата сар мекунад, менависад, ҳама ҷо зиддият ҳаст. Гӯем, одамое ки ҳамина бадбини вай доштанд, ташкил карда турма мекунанд. Турма ба 2000 одама касалҳои гуногуна фақат обхити табобат мекунанд. Вақте ки срок аш тамом мешавад, ҷавоб метиҳам, баромада рав, мегӯяд, не, ман баъди 20 рӯз мерам, баъд чунки ҳамин касалҳое бинам, ки давомаш чӣ хел мешавад. Барои ҳамин чизи оддӣ ман мардум бо як бор дига мегӯям. Об, бе об ягон чиз нест. Дирӯз я аптекам даромадам, гуфтам, ки ҳамин дорои туи чиқти мехӯрам, об. Ман гуфтам, мумкин дори ту наз ёрдам накунад, об ёрдам кунад. Барои ҳамин бояд мо технологияи нӯшидани обро ёд гирем. Мана он дарсҳое, ки ман ҳозир ман аз ду вазорат мактуб дорам, раиси вилоятам дастгирӣ карда буданд, аз он ҷумла дар шаҳри Хуҷанд ва дигар раисҳои ноҳияҳо, ки нисбати саломатии мардумашро бетарафӣ набошад. Ман мутахассис, марҳамат, даъват кунанд, ман рафта ҳамин тренингҳое мегузонам, меомӯзонам. Аз он ҷумла тренингҳои ман дар Тоҷикистон 20 сомон сари ҳар як одаме, ки иштирок мекунад, дар Россия 1500 русӣ. Ку фарқият калон. Албатта, ҳозир одамо мактабҳое аст, ки яксола хониши бачаҳо 4000 доллар метиҳанд, 5000 доллар метиҳанд, лекин намедонед, ки онҷо чӣ меомӯзонад. Ман ваъда метиҳам, ки вақте ки дарсҳои мана гузаштанд, ёд гирифтанд, умуман умри дароз мебинанд, камтар бемор мешаванд. Бемор мешаванд ва умри дароз ки дидед, бой мешед. Солим бошед, кор карда метавонед, солим набошед, мана чӣ хеле ки ман шумо гуфтам, ман як моҳ қариб дар ҳамин меҳмонхона берун набаромадам, ҳаво хунук буд. Худам худамо идора кардам, регулировка карда тавонистам, саломатиамро барқарор кардам. Ха, ман духтур меравам, духтур чӣ кор мекунад? Ман худам духтур, лекин бояд ҳар як табиб худаш табиби худаш бошад. Чӣ мехӯред шумо, мефорад, чӣ намефорад ва кадом ғизое, ки мисал мардуми мо имрӯз бисёртар ҳамин мантуи хамирӣ бисёр мехӯранд, гӯшт, шашлик, чизои берун кардагӣ, аз ҳамин сарчашмаи ҳамаи бемориҳо ҳамҷо сар мешавад. Ҳама чиза хӯрдан мумкин не, ки дар алоҳидагӣ хӯрдан. Масалан, ҳозир мана як рӯз мана даъват кардан аллакай шаҳри Душанбе, ифтор бирафтем, чанде хӯрокҳо овардам, ман ҳамон шаб бемор шудам. Ҳозир бисёр одамо даъват мекунам, мегӯм: «Бародар, мебахшӣ, ман намерам, чунки ман мерам, нафсам ганда, як чиз мехӯрам, касал мешавам». Барои ҳамин нависондам, ки аз зиёфат гурез, биё ба парҳез. Парҳезкорӣ кунед, умратон дароз мешавад, кам бемор мешед. Чӣ нияту орзуи нек дошта бошед, ҷомаи амал мепӯшад. Мана ҳамаи ҳамин дарозумрӣ, мен китобе, ки ман пешниҳод кардагӣ ҳастам, ҳозир Россия панҷ китоби мана гирифтан, ки мо чоп мекунем, дастраси хонандагон мекунем. Аз он ҷумла инам бизнес аст. Мана ҳамин Саидмурод Давлатов бизнес аз китобҳои саркардагӣ буд ва агар гӯем, ки нархи як китоб 5 доллар буд, дар тренингҳо 15-20 доллар мефурӯхт. Мана шумоам хоҳедто, касе ки пулаш ҳасту мехоҳад, мана ҳамин китобҳои гиред, чоп кунед, мардуми худамои дастгирӣ кунед. Як одам ҳама кори дунёя карда наметавонад. Анам ин китоб ба фурӯш гузошта шудааст? Не, ин китоб соли 12 чоп шудагӣ буд, фурӯш буд. Ин ҳозир аз сари нав баъзе одамҳо, баъзе институтҳо, масалан, аз он ҷумла ҳозир фурӯш гуфтед, мана ман ҳам ки аз Россия омадам, бо вазири фарҳанги нави Ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён, ва ё мана нақстар медонанд, рафтем. Ман гуфтам: «Муаллима, шумо дар дастгоҳи президент кор мекардед, ҷонишини сарвазир супориш дода будед вазорати фарҳанг ба аз фонди захиравии президент китобҳои мана чоп кунанд. Аз вазорат мактуб навистанд, ки китобҳои пешниҳод кунед. Ман ҳашта китобон пешниҳод кардам, 2 сол гузашт, ягон дигаргунӣ нест, ягон пешравӣ нест». Ман мактубро нишон додам, гирифтан, дидану гуфтам: «Мо ҳатман ду китоби шумо чоп мекунем». Аллакай супоришам додан: «Об аз тилло қимат», «Асрори оиладорӣ» ва «Бенаслӣ». Қариб зиёда 10 000 китобхона ҳаст. Агар ҳама ҳамин китобхонаҳо гирад, мардум рафта ҳамонҷо мегирад, мехонад. Дуюмаш, асрори оиладорӣ. Ҳозир ҷавонот тез оиладор мешаванд, ҷудо мешаванд, фарзандҳо дебил мешавад, ҳамаш рӯзи дарози компютер. Пага таваллуд мекунад, балез давонақити ягон иллати дигар. Ина тарбият кардан дар кор. Ҳамон чиз хай бинад, ним соат бинад. Ҳозир масалан ман ҳамин набераҳомо қапқи ки ман телефонро мегирам, мана бинам, ман мегӯям: «Ҳар рӯз ним соат бин, кифоя. Пага ё девона мешӣ, ё касал мешӣ, ё раг мешӣ». Пешгирӣ кардан дар кор. Падару модар ки агар ина фаҳмода натавонад, бача дарк кардан натавонад. Баъзе одамо ҳаст, ки рӯзи дароз мешинанд, ҳатто ҳамин хеле ҳодиса шудагӣ, як бача ҳамин компютер шишта шишта ҳам ғалтида мурдагӣ. Напряжение калон ку ва дидан мегирад, дидан мегирад, вай мешавад. Ҳамин ҳамин чи ҳаст? Санъат. Барои ҳамин мо ҳозир як барномаи нави дига сохтагӣ, санъати солимгардонӣ. Бояд ки мо барои саломатии худ мо вақт ҷудо карда тавонем, табиат баромада тавонем, варзиш карда тавонем, обозӣ карда тавонем. Ту накунӣ, ту ки ба дар кор мешӣ? Ҳамту мешавад пага ба гала, ҳамту нигоҳ карда мешавад, ман пеши ки равам. Ҷамъияти бори дигар мегӯм, ки обод мекунад? Олимаш, китобаш, адабиёташ, дигар чизо қатӣ. Мана барои ҳамин ман мехоҳам ки ман зоди ҳозир мана мепурсанд, вы откуда? Ман мегӯм, я таджик с Таджикистана, народный герой Дагестана. Беҳтарин. Барои ки обрӯи миллата мебурад. А как вы народный герой Дагестана? Ха, ман гум, ман мардуми Догистон мана нағз дастгирӣ кард. Ман тренингҳомо гурзондам, Қабул 10 карданд. барномаи телевизионӣ гурзондам. Мана гӯш кардан, аксариятшо ҳозир ман мерам, мана даъват мекунад, як пӯло хай ку, ман зиёфатҳои бисёр ва мекунам, бисёр намехӯрам. Мегӯм, раҳмат, ҳамин саломатият нигоҳ доштӣ, умрата дароз кардӣ, мардум дастгирӣ кард, унвоно додам. Ва ман ҳамзамон мехостам доир анамин дар бораи анамин шаҳодатнома каме маълумот медодед. Ва чӣ хеле ки медонем, ҳар вақте ки ба шумо меҳмони барномаи мо мекардем, як навгонӣ доред. Албатта, шаҳодатномаи ман биём наовардам аз Россия, ман медали за заслуги медицинаам гирифтам. Муборак Омадам. шавад. Ин ҳамчун шаҳодатнома бисёр ҳамин иштирокчиҳои ҷангу меҳнат, манам 72 буд даромадам, як умр кор карда истодем, аъзои шӯрои ҷангу меҳнати Тоҷикистон қабул карданд ва ҳамин шаҳодатномае доданд. Ҳамчун иштирокчӣ ман ҷанг накардем, ҷанг ва меҳнат, ман меҳнат кардам. Меҳнаткаш ҳастед, муборак шавад. Барои ҳамин манам ҳозир бисёр ҷавоб ҳамин одамое ки сину солаша аз 70, 80 боло рафтем, ман мегӯм, роҳ афтода нашавед, то ташкил кунед. То пештар Хуҷандба чӣ буд? Чойхонаҳо зиёд буд. Чойхонаҳо зиёд буданд, дуруст. Мусафидҳо меомаданд, дарди дилашой мегуфтанд, сабук мешуданд. Ман ҳозир ҳукумати шаҳри Душанбе чиз мактуб тайёр кардагӣ надодам. Боло рафтаги танҳо зиндагӣ мекунанд. Ягон одам нест ки вай дарди дилаша гап занад, суҳбат кунад. Барои ман аз тарафи ҳукумати вай дастгирӣ шудаги клубҳо ташкил кардаги, аз ҳисоби ино мебиён, як пиёла чой менӯшанд, суҳбат мекунанд, байни якдигарашо умрашо дароз мекунанд. Бисёр одамо қабули ман меомаданд, мегуфтанд 80 сола, 85, 90 сола, нест кем общаться. Общение инам одамо тавобат мекунад. Суҳбати нағзам Суҳбати одамо нағз, тавобат бале, мекунад. Суҳбати самимӣ. Ана барои ҳамин ин пешниҳодҳое бояд мо амалӣ кунем. Бинандагони азиз, тамошобинони арҷуманд, ҳар нафаре ки мехоҳад ба қабули доктор Тоҳирӣ худро номнавис намояд, метавонад худи ҳозир ба рақами 92 762 24 26, 92 880 22 51 ва 92 786 80 27 занг занед. Доктор Тоҳирӣ то санаи 27 март дар бозори Панҷшанбе. Ман боварӣ комил дорам, ки чун дар боло қайд кардед, мавсими осоишгоҳ ҳам оғоз мегардад ва имрӯз доктор Тоҳирӣ қайд карданд, ки ба ин нафар ба осоишгоҳ чанд нафар кормандонро ба кор қабул мекунанд, аз ҷумла духтур, духтур, ҳамшири шафқат, ошпаз, пешхизмат, боғбон, администратор. Хай, ҳамин корҳои хоҷагӣ мекардаги одамо бошанд, марҳамат, биён, 4 гектар замин ҳаст, ҳам кор мекунанд, саломатӣ барқарор мекунанд. Табобат, ҷои хоб, хӯрок бепул, оби табобатӣ, чашмаи оби Ҳам дар студия шуморо даъват мекунем ва албатта бинандагони азизу арҷманд боз аз маслиҳатҳои шумо бархурдор мегарданд. Ташаккури зиёд, садсола шавед, умри Хай, ҳамихе гап охираш бишуд. Зӯр гузашт, лекин гап нест.